شرکت صاف سودا تا سال نو تخفیف‌های خود را اعلان می‌کند. داروهای طبیعی از شرکت صاف سودا برای نیست کردن داغ‌های روی، ریختن موی سر، برآوردن ریش، زیاد و کم کردن وزن بدن. دستافکا باشد به همه شهرهای روسیه. از نام ما گپ زنید حتما که به شما سکیدکا می‌کنند. شماره‌ها برای معلومات در روی اکران. салом тамошобинони канали Тоқи ТВ. имрӯза мавзӯи мо дар бораи Хазбек ва Абдурозиқ ва варзишгарони тоҷик. чихеле ки дар бисёриҳо аллакай мавзӯъ маълум ай, Хазбулло яъне Хазбека қатъи Абдурозиқ бояд майдони ҷанг буроранд. Хазбулло дар барномаи Тамаев ба ҳар як нафаре ки вазнаш то 18 килоев визов дода буд. 18 килограмм с любым выскочишь. То есть 18 килограмм ты с любым выскочишь, да? ва ёро ҳатто дар хаёлшон набуд ки касе ранги Хазбек машҳур ҳастай ва визова қабул мекунад. Хазбулла чанд қапас дар историяш машқоша видео мекуна ва мега ман любой каса мезанам. Визови Хазбулларо Абдурозиқ қабул кард. Барон дар инстаграмаш сторис кард ва дар уҷа гуфт ки Абдурозиқ хела жилани бисёри қабул кардан дора. Ай 18 кило поён ё ягон кӯдаки 3 ё 4 сола метавона бирояд, лекин Абдурозиқ ҳам 17 солаи, ҳам 18 кило вазн дора. Недавно Хазбек бросил вызов всем тем, кто весит до 18 килограммов и сказал, что там побьет любого. И у нашего Абдурозика есть бешеное желание принять этот вызов, и мы с Тамаевым работаем над этим, и сегодня вечером выйдем в эфир. Ждите, братва, скоро будет бой века. Ё гудакой 5 сола қабул мекунам визов, а ё ки тоқа Абдурозик боро ки Абдурозик 17 солаву 18 килограммай. Ана баъди ин коро ответи як сар мешава. Хазбулла дар историяш як видеоро мемона ки дар уҷа қатъи як кӯдаки гӯштин гирифтестай ва Хазбек вай кӯдака задестай. Дар таги историяш нависта буд ки Абдурозиқ қатъи тирам ҳамихе мешава. Абдурозиқ ҳам боша нотарсида историяш дар мемона ва ответ метия. ҳоли мебинем ки қатъи ки хел мешава. Марҳамат хитон ба чашмои хитон бинен историёшуна ки чӣ хел дину тарс тайёран қатъи якдигар рӯбарӯ дар майдон вохӯранд. Тамаев дар историяш апрос монда буд ва дар уҷа касе савол метия ки бои Хазбека Абдурозиқ кай мешава. Тамаев дар история мега дар бораи ин чиз видеора интизор бошен. Мебинем ки охири и гапошон чӣ мешава ва кӯшиш мекунем шуморо ай ҳар як корошон тез хабардор кунем. хотиррасонтон мекунем ки санаи 24 декабр дар организацияи IMC се муборизи Тоҷикистон мубориза доштанд ва дар мубориза ғолиб гаштанд. Муборизон буданд Нурулло Алиев, Азизхан Чоршанбеев ва Сарвар Ҳамидов. Нурулло Алиев дар вақти ба майдон баромаданаш мага исма история кард ки дар историяш хела гапҳои хуб гуфт. Вот так встречает Нурулло Алиева. Вот это да. Просто невероятно. Поддержка невероятная, просто жара, просто каша, просто невероятная поддержка. Рубка идет, рубка. хотиррасонтон мекунем ки мага исмарам яке ай муборизаҳои беҳтарин ай. Дар Россия баъдаи Ҳабиб Нурмагомедов мухлисо мага исмара медонанд. Дар историяи мага дида мешавад ки тамоми тамошобинои ҳамуҷа Нуруллоро бо овози хела баланд пешвоз гирифтестанд. Нуруллоро мухлисоро роҳафтода накард ва дар мубориза ғолиб шуд. Азизхон Чоршанбеев ҳам хела хуб мубориза бурд. Дар видео дида мешавад ки Азизхон ҳарифша нокаут мекуна. хотиррасон мекунем ки Азизхон додари Чоршанбеев ай. Сарвар Ҳамидов ҳам хича дар майдон хела хуб нишон дод. касе тамошо накарда буд. хотиррасонтон мекунем ки Нурулло Алиев ба қарори довар ғолиб омад. Сарвар Ҳамидов ҳам ҳамчунин. Танҳо дар байншон Азизхон Чоршанбеев ҳарифша ба нокаут равон кард. ин буд якчанд хабарҳои мо. ба канал обуна шавед, зангулав лайкро ҳам фаромӯш накунед. хайр, то барномаи оянда. нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред, ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред.